Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳури Ӯзбекистон, рӯзи 13 апрел дар як ҳамоиш дар ноҳияи Сайҳунободи вилояти Сирдарё аз ҷалби муаллимон дар корҳои ободонӣ шадидан интиқод кард. Вай гуфт, ки дар марги Диан Иникеева муаллимаи самарқандӣ худро айбдор эҳсос мекунад. Раиси ҷумҳури Ӯзбекистон афзуд, аз ин ба баъд он раисони ноҳия ва вилоятҳо, ки муаллимонро ба корҳои иҷборӣ ҷалб мекунанд, қатъи назар аз хизматҳояшон аз мақом барканор мешаванд. Қаблан нахуст вазири Ӯзбекистон ба корҳои саҳроӣ ва ободонӣ ҷалб накардани муаллимонро ваъда карда буд. Шавкат Мирзиёев дар ҳамоиши Сайҳунободи Сирдарё барои аввалин бор аз ҷалби муаллимон ба корҳои саҳроӣ интиқод кард. Бино ба итлои пойгоҳии хабари Кун.уз, Шавкат Мирзиёев дар мавриди марги Диана Еникеева, ки ҳангоми пок кардани кӯча ӯро як мошин пахш кард, суҳбат намуд ва гуфтааст, ки ба унвони раиси ҷумҳур худро дар ин ҳодиса муқассир медонад. Ман дар мавриди марги муаллимаи самарқандӣ шунидам, кадом як мудири мактаб, роҳбар ё ҳоким 2 ё 3 рӯзи қабл аз омадани кадом як меҳмон хабар додааст, аммо дар қалби ман чунин аст, ки гӯё ин ҳодиса ба туфайли ман иттифоқ афтодааст. Ман бори дигар ва барои охирин маротиба раҳбаронро ҳушдор медиҳам, аз ин ба баъд агар муаллим, пизишк ва хонандагони мактаб дар корҳои ободонӣ ҷалб шавад, муҷозоти сангин хоҳанд шуд. Ҳамзамон бо сабукдӯш шудан аз мақом ин гуна раҳбар дар назди қонун ҷавобгӯ хоҳад буд. Барои ман фарқ надорад, ки ин ҳоким чӣ хизматҳое карда бошад. Ман маҷбурам дар ин бора суҳбат кунам, гуфтааст Шавкат Мирзиёев. Раиси ҷумҳури Ӯзбекистон ҳамзамон гуфтааст, ки бо вуҷуди сохтакориҳои раисони ноҳия ва вилоятҳо аз вазъи воқеии аҳолӣ бохабар аст. Ман аз осмон фуруд наомадаам. Як рӯз қабл аз сафар ба вилоят дар мавриди ин минтақа ба ман маълумот мерасонанд. Мутаассифона дар бештари аз маворид ба сохтакорӣ роҳ медиҳанд. Рости гап, ин вазъият дар ман нафратро бедор мекунад. Иҷборан муаллимонро ба корҳои ободонӣ ва тоза кардани кӯчаҳо ҷалб кардан ба сиёсат хиёнат аст. Ин амалҳо на танҳо ба ман, балки ба сиёсати давлат хиёнат ба шумор меравад, гуфт Шавкат Мирзиёев. Ба андешаи раиси ҷумҳури Ӯзбекистон, ҷалби иҷбории кор барои ҳокимон на раҳмат, балки лаънат овардааст. Ман дар паси девор чӣ мегузарад ва дар Ӯзбекистон кадом кӯчаро тоза мекунанд ва кадом корҳои ободонӣ анҷом медиҳанд хуб медонам. Як чизро мехоҳам таъкид кунам: бо тоза кардани кӯча ҳеҷ чиз тағйир намекунад. Одамон ташаккур намегӯянд, балки лаънат мекунанд. Мо ҳам дӯсти зиёд ва ҳам душмани зиёд дорем. Шумо бо ин амалҳои худ ба осёби душманон об мерезед. Ҳамаи раҳбарони ноҳияҳову вилоятҳо ҳамин чизро дарк кунед. Шавкат Мирзиёев гуфт, одамон аз ваъдаҳои баландпарвозона ва саҳнасозиҳо дар маҷлисҳо хаста шудаанд. Ман аз таҳти дил бароятон мегӯям, ки агар воқеан дӯст бошед, ба ин амалҳо хотима диҳед. Зеро дар муддати чандин солҳо мо бо ин равиш ба чизе мувоффақ нашудем, ки дар ин муддати 1.5 соли ҳозира ноил шавем. Дар вақтҳои ахир ба ҳеҷ нафар эътимод карда наметавонам. Дар ҷаласаҳо ҳамаи одамон аз қабл омода карда мешаванд. Ман барои шунидани дарди дили мардум омадам. Гапҳои баландпарвозонаро як сӯ гузоред, гуфт Мирзиёев. Пас аз касби истиқлоли Ӯзбекистон, муаллимон дар бисёр ҳолатҳо вазифаи аслии худро канор гузошта ва ба корҳои саҳроиву ободонӣ ба таври иҷборӣ ҷалб мешаванд ва ин амал аз сӯи Созмони ҳуқуқи башари маҳаллӣ ва байналмилалӣ ҳамеша интиқод мешавад. ҷалби муаллимон ба корҳои иҷборӣ ба виҷа дар замони раисати ҷумҳури Ислом Каримов шиддат ёфта буд. Дар соли 2016 Шавкат Мирзиёев дар бахши таълим як қатор ислоҳотро оғоз кард. Аз ҷумла моҳи сентябри соли гузашта Абдулло Орифов, нахуст вазири Ӯзбекистон, аз корҳои саҳроӣ озод кардани устодони донишгоҳҳо ва донишҷӯён аз ҷамъоварии пахтаро дастур дода буд. Соли гузашта бархе аз ҳокимони вилоятҳо барои ҷалб накардани муаллимон дар ҷамъоварии пахта ваъда дода буданд. Бо вуҷуди ин, ҷалби иҷбории муаллимон ва табибон дар корҳои саҳроӣ идома дошт.